هذا النور شفاء صدور. салом ба ҳама дӯстони азиз. дар ин навор якчанд маълумотҳои ҷолибро бароятон пешкаш мекунем. бо диққат то охир бо мо ҳамроҳ бошед. агар имконият бошад лайк гузоред ва ин наворро ба дӯстон равон кунед. аз шумо хеле ва хеле миннатдор ҳастам дӯстони азиз. диққат, дар мамлакати сомалӣ анъанае ҳаст. дар бештари аз қабилаҳо вақте ки ҷавонписар дар синни 17 ва ё 18 солагӣ мерасад, бояд издивоҷ намояд, яъне бояд зан бигирад. агар ҷавонписар ба синни 20 солагӣ дарояд ва зан надошта бошад, ашрофзодаи қабила ба он оила дахолат мекунанд. зеро ба ақидаи онҳо ин ҳолат қабиларо дар қабилаи дигар шарманда месозад. ҳарфҳои бад мегӯяд нисбати ин қабила. ҷавони сомалӣ дар интихоби ҳамсари аввал озод аст. ҳеҷ кас ба интихоби вай халал намерасонад. пас аз таваллуди тифли якум, модари ҷавонписар худ ба ӯ зани дуюмро интихоб мекунад. тибқи расму оини сомалӣ вақте ки мард 30 сола мешавад, бояд зани сеюмро бигирад ва азодирӯзи худро бо зани сеюмаш ҷашн бигирад. чаҳорум зани худро пеш аз ба синни 40 солагӣ расидан мегиранд. агар марди сомалӣ ба 40 солагӣ расиду 4 зан надошта бошад, ин барои ӯ айб ва шармандагӣ аст. ҳеҷ гоҳ ӯро озор надиҳед, вай барои шумо баракат аст. якум, издивоҷ бо зани калонсол суннат аст. дуввум, издивоҷ бо талоқшуда суннат аст. севум, издивоҷ бо зани бева суннат аст. чаҳорум, кӯмак ба занон дар корҳои хона, яъне пухтупаз, рӯбочӣ, шустуҷӯ ва ғайра суннат аст. панҷум, суннат аст ки бо даст хӯрокро бар даҳони завҷат гузоштанд. ин нишонаи муҳаббат аст. ҳамчун хайрия баҳогузорӣ карда мешавад. шашум, суннат аст ки бо зани худ муҳаббат, қадрдонӣ ва эҳтиромро бо лафзи баён кунед. ҳафтум, гуноҳи ӯро бахшидан суннат аст. ҳаштум, суннат аст ки худро барои занатон хушбину тоза нигоҳ доред. нуҳум, суннат аст ки кӯшиш кунед ки эҳсоси ҳамсаратонро бидонед ва ҳангоми ниёз бо ӯ тасаллӣ диҳед. дувоздаҳум, занатонро бо номҳои зебо хондан суннат аст. сенздаҳум, суннат аст ки бо дигар аъзоёни оила ва ёру дӯстон ифшо накунад. чаҳордаҳум, дӯст доштан ва эҳтиром гузоштан ба падару модараш суннат аст. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.